идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. баҳри пешгирии ҳодисаҳои суғдтор, кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки чорабиниҳои профилактикии зидди суғдториро дар корхонаву муассисаҳо боз ҳам бештар ба роҳ монанд. бо мақсади пешгирӣ намудани ҳодисаҳои суғдтор дар асоси фармоиши вазорати корҳои дохилӣ бо рамзи муҳофиза марҳилаи 2, кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар тамоми маҳаллаҳои аҳолинишин ва манзилҳои истиқоматии шаҳру ноҳияҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз суғдторро доир намуда истодаанд. ҳарчанд миёни аҳолӣ чунин корҳо доир карда шаванд ҳам, лекин то ҳол ҳастанд нафароне ки дидаю дониста ба хатокориҳо роҳ медиҳанд ки чунин амали онҳо оқибатҳои нохушро дар пай дорад. дар фасли сармо ки истифодабарии нерӯи барқ яку якбора зиёд мегардад, сарбориҳои иловагӣ дар трансформаторҳои барқӣ ба вуҷуд омада онҳо оташ мегиранд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки истифодаи барзиёди нерӯи барқ ва асбобу таҷҳизотҳои дар ҳолати садамавӣ будаю асбобҳои худсохти барқӣ, инчунин беназорат гузоштани печҳои ангиштӣ аксар вақт ҳодисаҳои суғдторро сабаб мегарданд. ҳамчунин яке аз сабабҳои дар вақти суғдтор тез паҳн гардидани алангаи оташ дар манзилҳои истиқоматӣ ин аз тарафи шаҳрвандон дар вақти сохтмони бино риоя нашудани меъёру талаботҳои қоидаҳои бехатарӣ аз суғдтор ва дар зери як бом ҷой доштани якчанд хонаҳои истиқоматӣ мебошад. бо мақсади пешгирии намудани ҳодисаҳои суғдтор дар асоси талаботномаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон рамзи муҳофиза марҳилаи 2 дар тамоми маҳаллаҳои аҳолинишин, биноҳои истиқоматӣ, чорабиниҳои профилактикӣ комплексӣ оиди пешгирии намудани ҳодисаҳои суғдтор ташкил ва гузаронда истодаем. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳо пешгирии намудани ҳар гуна ҳодисаҳои суғдтор мебошад. дар фасли сармо ки муштариони нерӯи барқ зиёд мегардад, аз ин лиҳоз чорабиниҳои профилактикӣ баҳри сарфаю сариштакории нерӯи барқ ва сари вақт пардохт намудани қувваи барқ чорабиниҳо доир намуда истодаем. мавриди зикр аст ки чунин чорабиниҳои пешгирикунандаи зидди суғдторӣ аз тарафи кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар ҳамкорӣ бо масъулини ҷамоатҳои деҳот ва раисони шӯрои маҳаллаҳо дар ҷамоати деҳоти лоҳур, чоргултепаи ноҳияи рӯдакӣ дар сатҳи баланд ташкил ва гузаронида шуд.